салом дӯстони азиз, хуш омадем ба канали мо. инам парк омадагиам. парке ки хонамонда наздика дӯкора овардем абетай вай мактаб рафта будем хайрот кардам барои фарзандо. мактаб рӯзи 17 август сар мешавад. камта тоз ёрдам чем гуфтем маълимара ябора и парк наздикака як гуфтем дароем иқа пеш фонтанода гудакора монем қа тамошо кунам. озибо ҳамқа одам бисёр тараф дигари фонтан ушда пешаш сояҳакай бачаҳо шитаги қа истодам бо истиш омадем тун бишинем ягон ҷодаки ҳамқа офтоб иҷа холӣ буд. нак соро хали ҳамара таркади бибина ҳам хали парк да хона наздика дегаҳо зурда иҷа салқинӣ да биёӣ чӣ мекунӣ тамошо ина иҷаш болош свита музика ҳай и шавдам хе хушрӯ мешава гирён мешава инаи лампо гирён мешава. парки калонай парки Садриддин Айни да шаҳри Чкаловск. ина иҷа ҳам хе свита музикаош хушрӯ мешава гирён шава. ҳамаш тоза ягон мусор надорам хе тозагиш дар сатҳи олӣ парка. инҷа гуфтем мороженое гирем. 3 точкаи мороженое маҳкам мороженыёи бамаза дошт маҳкам. инаҳа офтобак дорад саюзӣ карусели ки будакиёмонда меомадем акуда иҷа невудшам бедаам халида месисе иҷарам дорам хали яхта ҳамин мондаги ай саюзӣ ин тараф да детски хали лимпопои детски батута ё чизои детски офтоб маҳкам бедаи мекушоям иҷара. акмо заадно ай мактаб буромадем гуфтем я бинем иҷара камтара гудакора гардонам буд бо парк намерафтем ягон я 5-6 рӯз пеш рафтаги будем. як гудакора бурорум бегаиам меомадем нағз мешуда бо хай гудако гуфтано чая бор бирем барои фонтанаш омадем. биё мереме мерем иҷа ҳама ваяй гармай намеша качели када качели када намешавад даи гармӣ ва бегаҳ мебиёем пага бегаҳ мебиёем. инами гудако омадя да гармиам биёбрем кадан баъди ами мактаб омадем ки намераванд ҳамқа маҷбуршон мекунем мефорашон ки бозӣ кунанд. ҳам пеши фонтан да ҷой ёфтем салқинак иқа шиштем маҳфуз шуда хай гарм абети рӯз гуфтум равем хона гудако нарафтестиям унавҷа паркои детски ки нағза инорам карусели нағз дорад детски ино баъди абед бегаҳ вай мешада бегаҳо да кор мекунанд мекушоянд качелиёра ози маҳкам айдарш маҳкам кадага батуча гирон мекунанд калон мешавад барои гудакон. боз яко ҳеч ки дар ин вақт парк намебиёд дар гармӣ
даже ҳамн ҷои марӯжни фурӯшошо маҳкам. ҳай фурӯй мерем. بیا رفتیم. میریم دیگه جا مروجنی میخریم. اینجا مروجنیوش محکم. ببین این رحقتی رویم گرم است. دوستانی عزیز، طرز پورا کردنی کریستیانکا анами хеле пора када мешава. пора кадаги тайёр ва ҳозир ба духтан тайёр шудаги оз бояд ирама будузом. анаи остинаш болош чоркунҷа бурида мешава. лавша таҳ када я строчки мезанем. баъд дубари қада инҷа қадаи дубарша мезанем. баъд остина анами хел мегирем ҳамроҳ када якҷоя медуземша. баъд болоша ду таҳ када я строчки меша. даҳани курта анаи қадшай доманшам дута таҳ када я строчки. иниш эзорша ранги брючни пора кадагием. болоша боло як мемонем болои эзорда. ана болоша ки дута таҳ кадем и строчки задагем. ай болои строчки анами кружеваи резинкара мемонем. сах резинкара сини худ мо мекашем ки ҳамихел зборка биёя. пешаки курта ҳисоб мехӯрада. ин кристианка барои ҳамон вақти сах кашидем ҳамонқа зборка бисёр мешава. а материала вообще намекашем. материал ҳамохе меиста. фақат резинкара сини худ мо мекашем. ана михе дӯстони азиз тайёр шуд. ин курта дар муддати 30 дақиқа духтагиимша. анамиҷа ҳозир рост мекунам нишон метиҳам ки чӣ хел омадагия пеш аму зборкоҳош. тарзи духтанаш осон ай дӯстони азиз. барои шумо оддӣ када фаҳмондум ки шумо ҳам мехе будузен мошина дошта бошен кори қинӣ надора. ана мехе мебия резинка ай дарун монда мешава ки ай боло кам таракш метова ҳамо узорош тамом. ана мехе мебия дӯстони азиз тарзи духтанаш. ана остинош бо ай дурун ҳамаша аврилок мезанем. ана мехе осонак. дӯстони азиз ана тарзи тайёр кардани самбусаи гижда. ба мо лозим аст 600 грамм орд, 1 дона тухм, 1 қошиқча намак ҳамроҳ када аралаш мекунем. 300 миллиграмм об дар кор. оби ширгарм боша ки кам ҳамроҳ карда аралаш мекунем. 1 қошиқча разрыхлитель дар кор ҳамроҳ мекунем. разрыхлителам баъд хамирро мешӯрем. хамирро ба қошуқ ҳамроҳ карда кам оста лат мезанем. баъд хамирро давомша ба даст мешӯрем. хамирро ба даст мешӯрем. на сахт на суст мобайн да. анам хеле нормални бояд хамир биёя. ба дута тақсимаш мекунем. дута зола шава. дута ҳанами хел золаи мобайн барое ки дута бо удобнитар мешава. барои тунукнишам сахтиш анамиқа мебиёя. мемонем я 20 дақиқа меиста. баъд сар мекунем тунукнира. на золаи мо расидак тунукш кардистам. амихе тунукш мекунем. якум золашай камтар орд мепошумша. баъд золара 4 қат мекунам. як тарафда мемонам барое ки дигари золара бояд тунукнам тайёр шава. вақте ки равған киша кидумша равғани гов ҳатман равғани гов бояд боша. қатъи равғани зовуд аралаш кадагиам ҳар душа об кадагиам амхе да қабатош мешакам. ба золаи таҳ кардагимона ай болои ин мемонем ки қабатои ами самбуса резона ки хеле қабатош маълум мешада намоён мешава.
ози ҳамаи ҷоша мо руған кардистем ки ягон ҷош беруған намона. анами хеле ҳамаи ҷош ки шуд ина болоша мондем, равған кардем 2 қабат рӯбарӯ. баъд амихе мепечонем, мемонем дар халадени 1 соат меиста. баъд мегирем майда мекунем. инҷа фарша тайёр кардам. фарш, гӯшту пиёз, майда реза кардагӣ бо даст, мурчу зира, ғӯраи гашнич, намак дора фарш. анинҷа золара гирифтем, майда кардам. ҳамихе тунукча карда ҳамаша боло ба боло мемонам. аяклав тунук карда мепечонам. ози ҳамаша ҳамихе карда тунук карда мондан дар кор ки баъд тунукнида тайёрак анамихел мекунем. фарша ами гӯштша ба даст реза кардагиам дӯстони азиз ки ҳами самбусаву мантура бояд ба даст реза кунӣ. ҳами вақти хӯрданда вақте ки мясорубка боша вай гӯшташ хоҳа маълум нест, ба даст маълум меша самбусада. ин самбусаи гиждаи дӯстони азиз, ина ҳатман тонен сер гӯшт бояд биёяд. фаршаш приправа дора, приправаи ғӯраи гашнич. анахелда лист мондем, тухм мешакем болоша. дар муддати 25 дақиқа дар ҳарорати 200 градус мепазем самбусара. ина дарунша бинед чӣ қадр золаш резонак омадагиа. дӯстони азиз, раҳмат ки бо мо ҳастем.